Ассалому алейкум, духтарои азиз, апа хӯҳарои азиз. Мехоҳам ки имрӯз дар қати шумо дар бораи ферментировании концентрат нони, дар бораи шарбати нони камтарак суҳбат кунам. Духтарои, шарбати нони дар як қутиш 24 та ҳамхел пакетико доштаи 24 та манамхели стико дора ки дар як рӯз як донаша истифода бурдан кифояй. Шумо саҳар дили наҳорда хеста аввал як стакан оби гарм нӯшидан ки барои желудкаи шумо сахт нарасад. Аввал шумо бояд ки як стакан оби гармак нӯшида, баъд ина агар хоҳе ҳамахе худша нӯше, баъд айболош як стакан оби гармак нӯше. Агар ки не, ҳамина бода ним стакан оби гарми дига мисол омехта мекунею, баъд истифода мебарӣ. Духтаро, ин дар чӣ ёрдам мекунад? Сок нони барои чияй? Асосан ин барои кори дилраг дилҳоя бақувват каданай, сасудои дила бақувват каданай, барои системаи эндокрин нағз ёрдам метиҳад, барои нервни система ёрдам мекунад, пишварительни системада ёрдам мекунад. Организми одама ами қувваи фаҳм мебахша, қувват мебахша. Мисол устали хронический усталост меброра, кори дила ки нақз кард одам мисол ба қувват меша. Баъд тамоми организмда, тамоми органода, мисол желудкада, меъдада, рӯдаҳои мода, мисол ғадуди зери меъдада монда, ҳамаи ҳаминода ин қувват мебахша, мисол ёрдам мекунад коршонда. Кори вазбин мекардаги одамода қуввати вай метиҳад, қуввати бисёр метиҳад. Баъд ами сок нони духтаро ҳамахе вай дора, свойства дора ки мисол одаме ки ина истифода мебара манами бемориҳои грипп, ангина, мисол ами чихегум воспалительни касалон намеша вақти бенамозӣ шуданда, мисол занако дарди поча, дарди миён, дарди ишкам намешаванд. Мисол ҳаму дардоя мегира, дарди сари кӯҳная мегира. Духтаро, дардои сари кӯҳная мегира. Ман худам ҳами дарди сар чанд сол азият мекашидам, фақат ман ҳами вайо дорои обезболивающий